Муносибатон вайрон аст? грубо говоря, уже ҳо. То есть ман сум дорам, хушрӯюм, хона дорам, машин дорам. Ма кати ту бо муш чикор мекунам? Бара дафша. Ты дам қадар вақт, короче, карта дастума парту уже ма ҳолатҳои шидагӣ буда кам хали тишта гира мекардам ки ба худо Мадина уже сарам дард кард. Саломати худоякум фақат, саломати мана ким ой мекунад, маймуни аром. духтарора да комментарий ҳақорат мекарданд ки кати богора сиёнка ки мегӯянд ки дар хушбахтӣ ду блогери шинохта Нек ва Тара азиз гунаҳгор аст. биё та ҳамин трекхонира бас ки брат катима блогер биша ту сиёнка пиёнка ҳатмена ҳеч намекунем хапи давай пожалуйста хай сиёнка мекунем ҳама да пеши ҳамин камера биёянд ҳамин хичона мегем Майкл Джексон мегиранд ҳамин да такой степени типа ҳурмат мекунанд ҳам хали мегиранд Оча, ман ку боварӣ дорам и каратку мебарем. бо кадом духтаре ки ҳамкорӣ кунад ё ин ки шинос шавад дар наворҳояш нишон диҳад ӯ дарро шу мекунад ё ки зуд пароканда мешавад. Сабаби ҳамин дар чи аст? эй ман як шакастаи номша намегирам ку фақат мегум не ки на одам на мешава муносибатон вайрон аст? грубо говоря уже ҳо чӣ сабаб шуд ки шумо аз ҳамдигар ранҷидед? сабаба кас ӯ шуморо ҷанг андохтанд? дӯстони азиз, видеое ки дар иҷа гузоштагием отчёте ки акайбаха ҳар рӯз мардума граница мебара меёра бародари боваринокай чӣ хеле ки шумо тамошобинои мо медонед ки тӯли 2 сола ки фақат ҳамин акара реклама кардастем ина рақамош ҳамин ҷада мондагием занг бизанед айноми меҳробро гап занед ҳатман скити хича дора бачаҳои нағ зан мошиноша мошинои комфорт иншоаллоҳ ки дар роҳи дуру дароз монда намешем. Мови Travel яке аз ширкатҳои билетфурӯшии арзон аст ки муҳоҷирони азиз шумо метавонед бо нархи арзон аз ин ҷо харидорӣ намоед. бачаи маро билет дора? аз хурд то калон метавонанд бемалол аз номи канали Меҳробро ҳарф зананд, скидкаш кати арзон намешавад? бале мефурӯшанд. ман рафтам. аллакай ин кас тасмим гирифтанд ки ба Русия раванд ва аз авиакассаи мо истифода бурданд. шумо низ бо нархи арзон дастрас метавонед аз Мови Travel харидорӣ намоед. ӯ миёни чеҳраҳои инстаграма аллакай маъмулу машҳур аст. ӯро дар ҷомеа аллакай бо роликҳои тарбиягаш хуб қабул карданд. аз хурд то калон мухлиси ӯ ҳастанд, гӯем шояд хато накунем. дар воқеъ ӯ тавонист ки дар як муддати кӯтоҳ омаро ба худ ҷалб созад. кам касоне ёфт мешаванд ки дар соҳаи интернет байни истифодабарандагони интернет бо роликҳои тарбиявӣ байни мардум шинохта гарданд. аммо ӯ имрӯз тавонист, дар воқеъ ӯ тавонист ки тамоми самтҳои интернет номи худро шинонад. ӯ имрӯз меҳмони барномаи чеҳраи инстаграм аст ва бо даъвати мо хостем ки меҳмон гардад. биёед дӯстони азиз якҷоя меҳмони нашри барномаи моро хушомадед мегӯем. хушомадед. салому алайкум ака зинда бошед. чӣ ҳол доред? хуб ҳастед? раҳмат ака шумо чӣ ҳастед? мегӯянд настроени хуб бошад ҳам барнома ҷолиб меояд, зури бад ҳам чақчақ зуд мегзарад. не настроени зури бада ака бо хутадидам явора зур шид главни шикам серай. кофе биёрем? азон раҳмат ака саломат бошед. дӯстони азиз, бисёри шумо савол медиҳед ки ҳамин чеҳраҳои инстаграм вақте меҳмони канали шумо мешаванд, аввал хусус аз як савол шурӯъ кунед. саволи нахустине ки шумо мехоҳед фаҳмед чӣ гуна роҳ ёфтанд ба соҳаи блогерӣ. хонавода, падару модар, акаву хоҳар ӯро чӣ гуна қабул карданд? ҳастанд ку дар байни хешу табор як нафар неҳ зада мегӯяд ки бас кун, ба ту намезебад, шояд ин беморӣ дар хонаводаи онҳо ҳам бошад. биёед беҳтараш худаш ба якояк саволҳои мо ҷавоб мегӯяд. хуб мешуд ки дар бораи чӣ гуна роҳ ёфтед ба ҳамин самт ва шуморо чӣ гуна қабул карданд, ба хонавода чӣ тавсия доданд? салому алайкум ҳама подписчикои канали акаи Меҳроброда. хонагиё ака рости гап ай соли медонӣ 2017 буд хато накунам агар фанат буданд меҳмон мухлисӣ мекарданд зид набуданд бо мешав моментое ки сторис намекунам рӯзое мешав очам занг мезанам мегӯяд ки бачам тинҷа дар ҷои ягон сторис накардаи рӯз хулос мақсад зур қабул кардагиян мо аввал зид набуданд то ҳозира зид нестанд ака беҳтарин ва имрӯз бисёриҳо мехоҳанд фаҳманд ки гузаштаи як блогере ки имрӯз миёни ҷомеа шинохтааст ва аз хурд то калонро ба худ аллакай ҷалб кардааст, чӣ гуна гузашта доштед? гузашта ака медонӣ гузаштаи бигем аҷоибам бигем мешава соли 2017 буд смени рафта будем дар Россия Москов ҳамроҳи падару модар смени рафта будем баъд дар онҷа дар рости гап ака дар як ашан кор мекардам ба ҳайси дворник кор мекардам ака
болои кришаша короче хеле парковка буд. Парковка да масад мошино мерафтанд. Сменаи ма короче ай соатои 9 шаб то 9 саҳара буд. Мерафтам масад ами душ мекардам, ай кор буромаданда. Душ мекардам, хон накарда, шаб то саҳара корда, хон накарда сиёнка. То 2019 ра ҳам хедавон дод ки ба карантин шид ком, карантинои безеб шид. давраи коронавирус. Полни ҳама ҷо маҳкам шид. Баъд ма TikTok House мегӯянд ака дар Россия, агар намедонам шинавида бошанд ё не. Дом блогери фай, уҷа да масад як катежа снимат карда будем, 3 этажа. Баъд чанд та участник доштем. Дар участникҳо дар дуру мақсад калазардорам буданд, тоҷикои худмонам буданд. Ҳам хе мобайни 7 моҳ, 8 моҳда уже ма акад полни бигем зиндагиам хали переворот шуда, али шид. Хулос инам хали история гузаштагӣ ака. Не шумо гуфта гузаштед ки вақти замоне ки ба Москва рафтед аввалин коре ки шурӯъ кардед дворникӣ буд. Бале бале ака. Яъне ки шумо ба ҳайзи ҳавлирӯ дворникӣ да медонӣ ака чӣ хали буд. Ҳолатҳоеш мешид вообще хон накарда ҷои кор мерафтам. Моментҳое мешид бо метро буд, хай метро кати мерафтем. Стансияҳоро мегузаштам, хову мебурд короче ҳам хали 2-3 стансияро мегузаштам, бо мефромадам, айс мешидам, бо биё. Мерафтам ами 9 бояд успет кинда, барои ки мо чӣ мешидем, хали чӣ мешид? Номнавис мекунанда, сменаи рӯзонаро ҷавоб медоданд, шабонаро қабул мекарданд. Ба ҳам номнавис мекардем. Баъд парковка буд, якум дувим этаж, зимистони ханак буд ака. Мешид хай чӣ хел хов, уже ман мерафтам номнавис мекардам, телешкое ки не чӣ мегирӣ ку? Продукта медозӣ. Мегирифтам мебурдам ша ака. Чӣ буд? Турбои гузарондагӣ буд, турбо хали оби ҷӯш рафта истадам, барямудам мемондам телешкара ховам мезадам, ягон соат хов мекардам. Баъд уже ягон 4-5 соат мегузашт. Ба оста ҷорӯ буд, савук ман мегирифтам мебуромадам тоза карда. Яке барф мезад, ҳама қазиқ мешидем, она шоу бара. Хай кадоме ки дар ғарибияи маро мефаҳма. пуле ки ба меҳнати ҳаққи ҳалоли худ ба даст меовардед чӣ гуна буд? Ё ин ки дар бағали падару модар чун як ҷавони, чун як кӯдаки эрка калон шудед, ӯ чӣ гуна буд? Пуле ки ака ба меҳнати худат меоӣ, натуре мегӯянд ки падар модар ки оли худат сағира кор кӣ, меҳнат кӣ, ба қадри сӯ мерасӣ, натуре ам хеле ака. Маошам да ҳеҷ намерасид ака. Маошам где-то 22,000 рубл буда, 22,000 мегирифтам ака. Бо чӣ хеле уҷа да патент мекарданд, регистрация мекарданд, квартплата буд. Ҳеҷ намерасид ака. Вообще бигем намерасид. Тами ягон сум зиёдтӣ мекард, ягон либос мехаридем, намехаридем, ба ҳама бомои дигараш дад мекард. Яъне ғарибӣ буд сахтиёе ки ака шуморо ғамгин карда буд? Ака бигем ами ягон 1 сол, 7 сол ма ака дар Россия бигем дар Москва хали то 2021 хато нагунам, омадагӣ набудам, 7 сол ма дар онҷа будам. Ами 3 соли аввалаш бигем ами кор кати гузаштагӣ. Аба остальни баъди 3 сол, 4 соли дигараш соҳаи блогерӣ. Баъди ам карантин. Мегузарем ба мавзӯе ки шумо ҳамчун як блогер имрӯз шинохта ҳастед. Мегуфтед ки вақте ки соҳаи блогерӣ ба даст задед, ба мардум шуморо як шинохтанд ва роликҳои шуморо қабул карданд, аз дигар корҳое ки мекардед даст кашидед? Рости ака ами як кор мекардам ака, ҳамун дар онҷа ҳамун ашам буд. Дигар ягон кор намекардам. Баъди ки ҳам карантин шид, дигар ягон корро даст накашидам. Из-за того, что ваъди ки ҳам блогинг, ман намедонистам ки блогерство сум кор карда мешава ака. Гапа мардакиш да. Ман чисто барои мақсад как хобби худам буд, сиёнка ки баъд ами шид як моменте ки навистанд ки ака реклама чанд сумай. Ба ман пеши худам як нарха гуфтам, ӯ вақт подписчиком ака 30 чанд ҳазор буда. 200 рубл гуфтам ака. 200 рубл майли гуфтам картата парто. Ба гуфтам уже значит мешида ай соҳа сум кор карда. Ба ҳамин соҳа серьёзно ака қабидам, серьёзно инвеститсия кардам. Мобайни ҳам як сол дад уже хай результатиш ҳоз маълум ака. Фикр мекунам. Бале дуруст. Аввалин ролике ки шуморо шинохта гардон, ҳамроҳе ки буд ва мардум чӣ гуна қабул карда буданд? Албатта комментариёро дар назар доред. Аввалин роликҳо ака, роликҳо бисёр буданд. Рости гап из-за того, что ма ягон 500 та ролик зиёд доштум, ами қадами вай блогерствам да. 500-600 ролик зиёд доштум. Ба ёдам нест кадомаш буд. Баъд видеои цойниктон цой дора, агар ба ёдтон боша. Алака ин бачаи хулат цойниктон цой дора, ҳамун ролик. Цойниктон цой дора. Иро цой намехӯям, кофе мехӯям. Бигем
бетайёрӣ ам ролик чидаги яка бе сценария командара ҷамъ кардагием зимистон ханыкай баҳора ё ҳамаро файрод кардагием ба пеш катия братан рафтистам гуфтум брат ма ақиба нигоҳ мекунам оператор баъд духтарако гуфтум брат идея надорум ма ҳамаро сёнка файрод кардагием гуфт чӣ хе гуфтум ба худо идея надорум гуфт хай биё бирем оли ҳам ҷои сёнка да расем ба фикраша мекунем ҷои сёнка да ка расидем баъд площадкаи детский буд баҳорара гуфтум ки мақсад катия духтараки дига гуфтум короче ту ай тараф бе ай тараф ма кати ҷура мегзарам мегарди мегӯя ба чай хола чойниктон чой дора баъд ту мегӯӣ ки масалан ё чой намехӯранд ё кофе мехӯранд ки баъд ӯ духтараки амраи баҳора каш гуфт азик эта кишлачная идея давай чунибуд ну ягон чи дига сёнка кунем ки задиват карда камтара гапаш гуфтум сёнка пёнка ҳатмена ҳеҷ чи намекунем хапи давай пожалуйста хай сёнка мекунем сёнкара кадем ака видео монтаж шид тайёр шид буровардем ша видео дар мобайни 10 соат миллион просмотр гирифт ака бовар дорем дар мобайни 10 соат миллион ака гирифт ҳамон духтаре ки гуфт ки это кишлачная идея дилушка ном дорад та ҳозира хеле родной ай занг зад азиз ҳами ролика ма дароӣ намекунӣ гирифтум ба ролика роиш кардам якум ролике ки ҳами слишком вақти кам да бигем топ дарафт ҳами чойниктон чой дора буд дар мобайни як ҳафта ака тикток дар 6 миллион гирифтак дар инстаграм 4 миллиону 400 буд бо чанда паблико дод ки чида буда миллион даи паблик миллион дао паблик беҳтарин ин кадом сол буд соли 2021 ё 22 буд ба фикр 21 буд ака саволи дигар ҳамин буд ки бисёриҳо мегӯянд ки азиз ба қавли азиз рабиёв бо лақаби азик вайн миёни истифодабарандагони интернет машҳур аст ва ман анҷи савол медиҳам ки бисёриҳо мегӯянд ки дасти ҳамин ҷавон сабук аст ба қавле бо кадом духтаре ки ҳамкорӣ кунад ё ин ки шинос шаваду дар наворҳояш нишон диҳад ӯ дарро шурӯъ мекунад ё ки зуд пароканда мешавад сабаби ҳамин дар чи аст сабаб ака ман фикр мекунам ки шояд характери вазнин доред ки аз шумо ранҷида меравад не ма сабабша як может мнение худам боша сабаб ҳамин дар фикр мекунам ки ака ҳами бисёриш яке бора аудиторияро мебине уже характер алиш мешава ака уже гапзанӣ алиш мешава баъд бисёр мебарам мисол кати бигем шоу бизнес да бачаҳо кати ё ки блогерҳо асталини популярниё ки ҳастанд ҳами ҳозира фаъолият мекунанд шиносшон мекунам уже баъд ҳами актрисаҳоро характерашон бигем алиш мешава уже бигем ошиқ мешавад не уже бигем просмотр чиза мебинанд парвоз мекунад ака аксарияташ ба бо бисёрш ҳастанд ки хеле духтаракои хубанд то ҳозира бигем ҳастам шумо ҳоло ҷавони муҷаррад ҳастед ё оиладор муҷаррад ака безан мешавад ака бахшиш камтарак просто варда дира соз намефаҳмам ма не оиладор нестим ака некем план даст ки ҳамин сол чӣ хел ба мо расида буд хабаре ки ман блогер аст пинҳонӣ оиладор шуда ҳатто чандин сол дар хориҷа зиндагӣ кардед дурӯғ аст ё рост акай гап дурӯғай бигем оиладор набудем мо кати бора фақат дӯст будагем тамом чаро механдед агар ки ягон сир пинҳон набошад одам серьёзный ответ медиҳад не ака кати бора рости гап хела кор кардем кати бора хела аями солои 2020 буд ба фикрам то даст қариб 3 сол подряд кор кардем бора вақт кӯтак буд май дак буд фақат дӯст будагем ака ҳозир бора ака кору бори худаш кати уже қариби на зиёда 1 сол мешава кати бора кор намекунем муносибатон вайрон аст грубо говоря уже ҳо чӣ сабаб шуд ки шумо аз ҳамдигар ранҷидед сабаб ака шуморо ҷанг андохтанд не моро ҳеҷ ҷанг надохта ака сабаб вай ошиқ шуд ба ҳам хелге мешавад ошиқ шид шояд дӯстдоштааш намемонад ки ҳамроҳи бачаҳо нақш бозад не кати дига блогерҳо мемонанд ака именно кати ма заплетай значи ин мишмишҳои овозҳо асос дорад не овозҳо асос надорад ака ишқи асос надорад шумо как дӯст будед дӯст будем намедонам может из-за того что ака моро бисёри баъд комментариҳо да ну шипирид мекарданд шипирид ака ба маъное ки нами красивая пара я дигар да мезебе ҳам хеле бисёри баъд мекарданд ҳаму ба фикрам одаме кати ки ӯзи гап мезана маъқулш набуд ҳамин гапҳо ҳам хеле чизо
салом дӯстони азиз, ман ба шумо тавсия медиҳам ки дар шаҳри Москва маркази ширкати шифофармо амал мекунад. Ин ҷо барои мардҳо занҳо пеш аз ҳама ройгон аст. Дар он ҳама доруҳои гиёҳӣ фурӯхта мешаванд ва шумо агар дар организми худ бемориҳои дарунии рӯда, меъда, гурда, инчунин буғумдар, сафедшавии пӯст ва фарбеҳшавию харобшавӣ азият мекашед, пас гиёҳҳои табобатии шифофармо ба тамоми саломатии шумо муфид аст. Ман ба шумо тавсия медиҳам ки ширкати шифофарморо истифода намоед ва аз гиёҳҳои шифобахшаш зуд харидорӣ намуда доставкаш ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурдорасонида мешавад. бароям қа уже ҳамкориро бас кардем полни ҳозир дигаримона чор никардагием ака. Вай да блоки ман да блоки вай. ман фикр мекунам ки шумо дар паҳлӯи якдигар ҳамдигарро шиносондед ва мардум шуморо якҷо дида хуб қабул карда буданд. ака якҷоя гуфти гапо уже сар карда будем, уже омӯхта шида буданд ака. Ман кати дига духтаро ролик сиёнка мекардам, ӯ духтароро дар комментария ҳақорат мекарданд ки кати Баҳора сиёнка ки Баҳора кати ягон блогер дига мекард, Баҳора ӯ блогера ҳақорат мекарданд ки на кияи короче пир кати азик сиёнка ки ҳамхали моментҳо бисёр мешид то ҳозир ҳаст ва худо кунад ки боз ҳамин дӯстӣ ва ҳамкории шумо пайваст шавад. ба фикрам намешавад дига ака. Тамоман. Уже ҳамхали запахи вай омадагие да хали ки невозможно ба фикрам. ғамгин нашавед. Не, ман ғамгин нестам. Як сири дигар, чаро ҳамсини солони шумо ҳама оиладор ҳастанд? Шумо оиладор нестед? Медони ака туғри намегирам из-за того, что неми соҳаи блогерства да основной бисёри духтарако фикр мекунанд ки из-за того, что дар ролико духтароро мегирем, фикр мекунанд ки мо баб никем ё кем кати иш, кати уш, кати иш, кати уш. Мақсад оли положениям да надромад ага ягон духтаре ки реально мақсад бага ки то, что ҳо блогерства и кори тай и духтаракое ки мисол дар ролико ҳастанд, и ҳамкорои тай мисол коллаборатсия бори. Бароям қа бисёр бигем ами недопониманио айрӯи ами бигем касб мошидаги ака ки то ҳозира оиладор. Шояд ҳамсинфони шумо аллакай соҳиби ду-се фарзандӣ бошад. Может быть ака может намедонам бигем ай бисёриш хабардор нестем барои чи барои ки ман ватанда кам будагием ака бигем нами 2 соли охир дар ватанам бо ҳамурам мебурам хабардор нестем ки мақсад. Чанд сола ҳастед? Ман ака чанд сола дамонам? 25, 24. Не ака не 22. Не. Бешухӣ. Чихер? Бешухӣ 22 солаем ака. 2001. беҳтарин кас бовар намекунад ки як ҷавони ба паҳлавон монанд дар ин синни сол бошад. Ташаккур мегӯед. Тарафи намедонам ки рафтагиам. Мегӯянд ки дар хушбахтӣ ду блогери шинохта Нек ва Тара азиз гунаҳгор аст. Сабабгор аст. Сабабгор аст. Рост аст? Ман ҳо чӣ хеле ки аввали барнома да гуфтам ака TikTok хаус доштум. Нек хай братан ташни бихайр то ҳозир ак надорам ягон намуд бигем гандагӣ ягон намуд негативам надорам. Таракати мо ай кӯдак будем ака ай солоинам 2019 мегӯм ку таракати ай он вақто мо шинос будем. Хонаи мо да 104 буд ака ай тарашон 101 да буд. Мақсад наздик будем. Ай он вақто ҳам мебиромадем ба телефон сиёнка мекардем ягон чи. Ва вақте ки уже Москва рафтем ака тарарам да хаус участник гирифтем. Баъд вақте ки некам гуфта ки мақсад да хаус бигирем, нека вақте гирифта будам, хай омада будам, шиносшон карда будам кати ҳама участникҳо мақсад ҳамонҷода шинос шудам. Баъд ин шиносоӣ результати шози маълум ба ишқ ошиқӣ табдил ёфт ва дар байни кулли мухлисону халқи тоҷик тӯи ба dabdaba карда беҳтарин арзанда ҳастанд. Ва мегузарем ба як саволи дигар. Мо агар пранк кунем, шумо пранкҳои моро иҷро карда метавонед? Пранк? Бале. Ака ман пранкер нестам ака. Некем ай даст омодагиша мекунам. Тамошобинони азиз, ҳар як нафар дар гирду атрофи худ дӯстони ҷонӣ дорад. Дӯстоне ки ҳамавақт қатишаи мақсад кент ба қавле. Ва имрӯз мо аз азиз хоҳиш мекунем ки ба яке аз дӯстони наздикаш диловар занг занад ва ба ӯ гӯяд ки аз ҳамин ҳофизиву ҳамин сарояндагии ту ҳеҷ фоидае нест. Чанд соли ки буровардӣ як қабул карданду зуд фаромӯш кардам. Биё ҳамроҳи ман блогерӣ кун, ман дар як ҳафта шинохта мекунам. посухи ӯро мехоҳем бишнавем. ҳатман хоҳиш мекунем микрофонро баланд гузоред. Диловар моим азиз, ӯ телефони ман зайратш бурд. Дило ҷон, ҳамин як гап доштум.
دیگه که شروع مجبورم کرد که بردارم تلفن بخدا رو دکشتم کو امی بیا تا امی ترک خونی را بس که برات کتیما بلوگر بشه بیازی ما تریا گبگم ها تو برنامه دای مای سلام علیکم دلواری تو خیت کردم خود من یگام پر وقت تلفن می برداریم سلام علیکم نمیگیم خیت کردی یا خیت کردم میشه بعد میکنم ترک خونی را چی میکنم ریپ بلوگر ها خود از رو دام اگر روزی شو تمام گاب نیسته سوزی دیگه تمام خب تمام سلام بگو مرا دوای برات давай زنگ نزن دیگه تشکر уже میگیم хит кард ма просто рости гап кативай салом алейки мо ака ами ҳаво чокади қалони ҳеч ма акаҷон ташаккур мегӯем ва мегузарем ба саволномаи дигар тариқи наворе ки шумо дида истодаед ба падару модари худ як сипоснома аз души аз сидқи дил гӯед чунки шумо аз кӯдакӣ то имрӯз онҳоро ғам додаед гапашонро нагирифтед гапашонро ду кардед шояд ва одам бехато нест шумо метавонед ки ба чашми дурбини мо нигоҳ карда ҳам ба падару модари худ чанд сухани хуб гӯед отаҷон сӯзи тенҷи оча сӯзи хуби ака мо медонӣ чӣ хеле мака кати хонагиёмон кати отам ранги ҷураем кати очамам ранги ҷураем хеле ва ё ака ҳар рӯз ина ма хона дуромадан да медурам катишон да кати очам ака ози отам нестай да чиай хориҷа дай сӯзи ота ба фикр моли намедонам тамошо мекунӣ намекунӣ ки силкаша хеле муроид мекунем баъд тамошо ки гандаи баъд ҳурматон мекунам гандаи баъд дӯстон медорум ака может бисёри баъд ҳама да пеши ами камера биёян ами худшона бигем майкл ҷексон мегиранд ами да такой степени типа ҳурмат мекунанд ам хали мегиранд лекин реални да бисёриша ман дагим ака охали нестанд но ман реална ба худо ганда мақсад ҳурматшон мекунам и катим ранги ҷуранд марам катишон ранги ҷураям сӯзиё чия ташаккур ва шумо гуфтед ки дар экран дигар ҳастану дар пушти экран дигар одаманд ин хеле одамҳоро ба қавле лицемер мегӯянд шумо хеле одамҳоро қабул мекунед ака аксариятша шиносанд уже мо тамошодорам аксарият шиносай уже баъд дигар хай мегӯянд ку чашме пушӣ меги ки хай якда бисёрша мегӯм ки мақсад ҳо да ҳаёт чӣ хеле ҳастӣ ман хиёл мекунам ака ҳамиш хубай ман ин ҳамин сағираи медонӣ чӣ хеле мекардам ҳамин сағираи дар кӯча калон шудагиам хеле бигем такаббурӣ ё ки ягон катагӣ худат кат якам маслиҳат кардем омадам данг на якам барнома ман якум интервюма если агар якум интервюе ки мақсад нами 5 соли фаъолияти блогерим да ака якум интервю акаи рустамҷон мақсад кати нами хитай баъд ҳолате нашуд ки шумо ҳамон одамое дар алоҳидагӣ дар пеши худашон дар пеши халқ нем дар алоҳидагӣ гӯед ки ҳамин кори ту хато ман як шакастаи номша намегирам ку фақат мегӯм лекин на одам на мешава боре шудааст ки худтон как лицемер баромад карда бошед не ака ма гапа мардакиш дайми берунам ака чӣ хеле ҳастим не мисол бачаҳако мешиносам меём ма кати ҳамаша як хеле савол мекунам как будто чанд сол мешиносумшона накардам мардак бори ака накардам дар хонавода ба ҷуз азиз боз аҳлу оила фарзандони падар дар ҳамин соҳаи интернет ба қавли блогер ҳастанд не ака як хидмам баъд мо да оила ака ростига воқа бисёр нестем ма як дудар дорум тамом баъд падар модар 4 нафарем яъне ки шуморо хуб қабул карданд ва претензия ба қавле намекунанд наворои шуморо тамошо мекунанд тамошо мекунанд ака инам чанд қавз инами турсияда будам ака ина қариб таи як моҳ мешавам аввали видеои нав накардам очам мегӯянд сағира ягон видеои нав намекунӣ мегӯм оча мешава иза того шуд оператормо касала ина хутоно зидиден ака бароям камтарак ози шиддат дорем ки кай худованд шифои комилаш мехоҳем ва саволи дигар ҳамин ки байни шумову дигар блогероне ки дар бари шумо буданд қанати шумо буданд ва дар наворҳо ҳамавақт медидем чӣ гап шуд ки хунукӣ афтед рости гап ака хунукӣ чӣ хел шидози ма шояд пул нақш мебозад не сум не ака ма як положение да зада будам вақте ҳаму дар россия буданам ака грубо говоря бигем минус да рафта будам қариб минус да неу минус да овардан ма таи 500,000 рубл изаи чӣ сабаб шуд сабаб ака сабаб бигем қарздор шудам грубо говоря аз чӣ аз ҳичи ай ҳаво ай воздух
не одам беҳуда қарздор намешавад. Чӣ проблема буд? Проблема ка рости гап Россия до сих пор ина бачаҳое ки дар ғарибиян медонанд криминал то ҳозира уҷода ҳаст ака. Бале. То ҳозира мақсад ҳами бигем криминални образ жизнь до сих пор ҳастай и ай ҳаво ҳам хе омадан ака бигем ҳами шид моменте ки 500 000 минус рафтам баъд ман депрессияда ғалтида шидам ака полни бигем берун ай блогерства фақат фикр дар чӣ буд ки вақт кам муддат где-то кам доштам ака бароям фақат из-за этого уже участникое ки блогерое ки буданд дар катим ма уже недоблогерство буда ака баро ки проблема занг мезаданд тудам қадар вақт короче карта дастума парто уже ма ҳолатҳои шидагӣ буда ака хали тишта гира мекардам ки ба худо бароям қад ба ҳама пароканда шид ака баъд мебуромаду медидам то ма намехестам ака намекардам намегуфтам ки хезе ира съёмка кине хезе ухали кине основной участникомо камтарак тамбал буданд и ма гуфта будам шона ки то что и хечонам дида буданд ки ма чӣ хели положения да будам баъд бигем отдельно дуруни компанияда дуруни ҳам командае ки ма доштам отдельно бо хели командача хешон созават карда буданд дига мебуромаду медидам уже атмосфера ки худшон полни мерафтан отдельно урушон мекардан чахчақҳои баҷҷоӣ давай короче мебуроем ай хаос короче худмо отдельно короче месозем командара ҳам хали тематикаҳо бисёр шид ма баъд ҳами хе сабаб шид ки то что баъд бас шид ака полни уже ма да некем ку грубо говоря ака а ягон участнике ки ма да хаосам доштам фоида набуд а ягон туш фоида набуд в плани мақсад типа ма через ягон туш барое ки вақте ки ма аудитория доштам вақте ки ма уже ин просмотро доштам аслан участником надоштан ака бигем нек хай уже нав сар кардеста буд кору фаъолиятча хай на шукри худо молодец расид уже ба як ҷое ки зиндагиша пеш бурдестай бисёри духтарони мухлис мехоҳанд як сирри дигарро донанд ва ё мехоҳанд донанд ки ҳамин азиз вақте оиладор мешавад бо чӣ гуна духтар оиладор мешавад айнан ба атмосферае ки имрӯз фаъолият дорад ё ин ки як духтари деҳотӣ ё ин ки ҳамон хондагӣ ма рости гап ака модарам ганда инами зидае ки доштам ма агар яке мисол оянда бигем оиладор бошам ягон намуд моменти навори ай туйма бонам ягон чи и хидмам зидам ака хидмам мақсад против ҳамин чизам бигем ма даже отношения серьёзни ҳам доштам ма нишон намедодам ака ма на сторисҳом да на бигем публикатсиҳом да ма бигем лични зиндагима бигем основной нишон наметам и даже агар оянда оиладорам бошем закрити мақсад бигем фотосессияра мекунам хидматтоққа суратҳои хидматтоққара мепартам не беҳтарин ин андешаи худи шумо аст ва саволи дигар ҳамин ки дар ҳамин системаи блогерӣ бисёриҳоро шумо одам кардед ба қавле яъне ки намоён кардед ба чашми ҳама вале ба қадри анамун хизматҳои шумо нарасиданд дар ҳақиқат дуруст мегӯям фикр мекунам дуруи ҳами хитам ака дар дуруи ҳами шоу бизнес ҳасти медонӣ ҳами хела ака некем ма наоборот бигем хирсандам ки зато раҳи як шавҳои раҳшона мисол ҳуй кардагиам и рафтагиан но основной бояд хелаш мақсад канда кардагиан ай махчона ҳамон хе канда шидагиан дига ҳамон хе уже ҳами статусе ки доштан бо обратно фуромадагиай бисёриш муносибати шумо бо мадина чаро вайрон шуд бо мадина чери не вайрон нашуда ҳамкориятон имрӯз намебинем ака рости гап бигем вай ҳам ошиқ шуд не мадина уже оиладора ака уже бо сиван оиладор шуданд бале бале ака уже дар страничкаҳошон мондагиан сайтошон мо фотиҳа шуданашонро хабар доштем аммо оиладор шуданашонро не хулоса имрӯз дигар ҳамкорӣ қатъ гардид ака не ҳамкорӣ қатъ нашидая ҳозир ваё дар турсиян ака ма омадам ака иншаллоҳ биёянд мешавад боз ҳамкориҳо идомае меёбад фикр мекунам не хайрон дошта ака ва фикрам ака хай ака вай уже семейный человек шидагия ака уже кати мадина ҳар роликҳои юмора ҳар роликҳоро уже намешавад сёнка карда барои чи барои ки уже вай бигем оиладорай барои свободна барои ҳам уже мадина уже ай паси зиндагишай ма бигем
ҳастам бо ака дигар духтаракора мегирем дар ролико. аллакай соли 2023 ба анҷом мерасад ва соли 2024-ро пешвоз мегирем. соли шумо чи аст? мор ака ҳамин соли 2023 барои шумо ягон соли хуб буд? соли 2023 бо барор дар назар дорам. не соли бигем хоболудӣ муғамбирӣ. соли депрессиони буд ака, соли медонӣ хеле бехушӣ, соли проблема, соли инами каждый масад ай ҳар таре ами короче фикр мекунем бисёриҳо медонанд соли на мешинани бино мақсад бо дошт моментҳои зур, моментҳое ки масалан шиносои нав, моментҳои масалан бо яхе шиносои нав бигем лучи намешинем ай хуб масалан соли 50 буд ака. соли 2024 чӣ хел дидан мехоҳед? соли 2024 ака вақте ки ман ҳамин гуфтум ки 2023 корҳое мекунам ягон кас намекуна не ки реально ҳаст ҳамун уверенность, ҳаст ҳамун опыте ки то что корҳоеро ки масалан анҷом дода метавонем кати ҳамун оператормон фикр мекунам ака может сахт нарасад дигар ами нафарое ки блогерство заниматься мекунанд сахт нарасашона, но бисёриҳош хичон медонад ки то что мо чӣ ҳунарро аз даст мо меоям, чӣ корҳоро карда метавонем. Ман ака дурӯға нагум, агар таи 25 актриса дорум духтаракое ки мақсад топанд, духтаракое ки дар ягон роликҳо иштирок кардагӣ нестанд. Фикр мекунам чанд қай ки ман дар ҳамин кору фаъолиятам духтар гирифтагим дар роликам ягон блогери тоҷик гирифтагӣ нест. И реально и факт. Бепул ё ба пул? Не ака ваё ба хоҳиш хичон бепул ака. Барои рекламаш. Ма агар сум бикам метавонем ки мохи намегиран ака. Мақсад хичон основной ака ҳаст ай бо духтаракое ки хичон меган ки мисол биё иштирок кунем. Баъд небинам хай. яъне азиз дар интихоби духтар азоб намекашад мисли дигар блогерон? Не ака, инами ҳози ака дар як ишора кунед 10 нафар пайдо мешавад. дорум тайёро. бо шумо ҷуда шудан ҳастам. беҳтарин. тамошобинони азиз, ин буд барномаи чеҳраи инстаграм бо яке аз блогерони шинохта Азиз Рабиқ ки дар инстаграм бо лақаби Азик Вайн. тамошобинони азиз, таманно мекунем ки ҳамавақт хонаатон тон эҳтиёт кунем. як гаптон мегум, Москва ё ки Россия қаҷои соз нест. ба шухи ай ҳозира ку уже бигем бисёриётон медонам ки ин имҷатон омадагӣ барои чӣ, барои ки ман худам бадагиам дар ғарибӣ тим боле ҳози ку медонем чӣ хинака яка одамо ки дар бери кор мекунад ваёра ман фақат фаҳмида метавонам саратса кини тарафҳои Германия, тарафҳои Англия, у тарафо брен ҳам зарплатаи хубай, ҳам зиндагии хитона может тезтар ҳалиш кунӣ. У Россия дар мақсад бисёриш ака кор мекунад, ҳамин зиндагӣ дар баи азоб мерасад. бисёри бад гап назанем, ҳо худакотон эҳтиёт кунед. акаи Рустамҷон я бор дигар худо кунад ки бо барномаи мо тез биёед. гап нест ака, чӣ бане обязательно. саломату сарбаланд бошед. хай то барномаи дигар.